Салом, дарсҳои забони тоҷикӣ дар канали Universe. Дарси ду. Мубтадо ва хабар. Чӣ хеле ки мо дар дарси якум гуфта будем, аъзоҳои ҷумла мешаванд сараъзоҳо ва аъзоҳои пайрави ҷумла. Дар ин дарс бошад мо сараъзоҳои ҷумларо мегузарем. Сараъзои ҷумла инҳо гуфта будем: мубтадо ва хабар. Мубтадо сараъзои ҷумла буда ашёеро ифода мекунад ки дар ҷумла сухан дар бораи он меравад. Мубтадо одатан ба воситаи исм, ҷойнишин, шумора ва мастар ифода меёбад. Мубтадо ба чунин саволҳо ҷавоб мешавад: киҳо, чиҳо. Мубтадо дар аввал ва дар мобайни ҷумла омада метавонанд. Дар ин ҷо мисолҳо оварда шудаанд. Азиз аз хона баромад, об манбаи ҳаёт аст. Мубтадо бошад, дар аввали ҷумла омадааст. Азиз ва об дар ин ҷумлаҳо мубтадо мебошанд. Дар мобайни ҷумла бошад. Мисоли дуюм: дар ақибгоҳ чанде аз талабагон истода буданд. Талабагон ин мубтадо мебошад. Дар мисоли дуюм. Хабар сараъзои ҷумла буда амал, ҳолату вазъият ва аломати мубтадоро мефаҳмонад. Хабар ба саволҳои чӣ шуд, чӣ мешавад, чӣ кор мекунад, кис чист ҷавоб мешавад. Хабар бо феъл ва дигар ҳиссаҳои нутқ ифода мегардад. Дар забони тоҷикӣ хабар аз ҷиҳати ифодаи маъно ба ду гурӯҳ ҷудо мегардад: хабари феълӣ ва хабари номӣ. Ман дар ин ҷо хабарро ба ду гурӯҳ ҷудо намудам. Яъне хабар бо феълҳо ифода гардад, онро хабари феълӣ меноманд, ва хабар бо ҳиссаҳои дигари нутқ ифода гардад, он гоҳ хабари номӣ меноманд. Хабарҳои феълӣ аз ҷиҳати сохту таркиб ду хел мешаванд: сода ва таркибӣ. Хабарҳои феълии сода асосан ба воситаи як калима ифода мегарданд. Хабарҳои феълии таркибӣ аз якчанд феълҳо таркиб ёфтаанд. Хабарҳои номӣ низ аз ҷиҳати сохту таркиб ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: сода ва таркибӣ. Хабарҳои номии сода ба воситаи як калима ифода гардида, дар ташаккули онҳо аксарияти ҳиссаҳои нутқ иштирок мекунанд. Хабарҳои номии таркибӣ аз ҳиссаҳои номии нутқ ва феълҳои ёридиҳанда таркиб ёфтаанд. Хабар асосан дар охири ҷумла меояд. Дар ин ҷо мисолҳо оварда шуданд дар тарафи чап ва дар тарафи рост. Мошин дар канори роҳ байни ду теппаи пасте меистод. Меистод ин хабари феълии сода мебошад. Дар мисоли дуюм: чанги роҳ пароканда шуда буд. Пароканда шуда буд ин хабари феълии таркибӣ мебошад. Дар тарафи рост бошад хабари номӣ. Мисоли якум: лекин дар ҳамин гӯша ҳам соҳибдилон бисёранд. Бисёранд ин хабари номии сода мебошад. Ин мард амонулло буд. Амонулло буд ин хабари номии таркибӣ мебошад. дар ин ҷо аллакай мо мегузарем ба қисми вазифаи хонагӣ. Дар ин ҷо ду байти оварда шудаанд. яъне ки дар ду байти якум шуморо мебояд мубтадои онро муайян кунед ва дар ду байти дуюм бошад хабарро. Ва инчунин шумо кӯшиш кунед ёбед ки ин ду байтиҳо ба кӣ тааллуқ доранд. Шумо метавонед дар комментҳоятон нависед. Дар ҳамин ҷо дарси дуюми мо ба охир мерасад ва ман мехостам бигӯям инчунин ки хабари феълӣ бошад дар забони русӣ ин составное глаголное сказуемое. Хабари номӣ бошад ин составное именное сказуемое мебошад. мо дар дарси якум ҳамчун маводи вазифаи хонагӣ ду матн оварда будем.
якум матн буд бо забони тоҷикӣ ва дуюмаш бошад ба забони русӣ. Шуморо мебоист ки ин матнҳоро ба забони русӣ ва забони тоҷикӣ тарҷума кунед. Чӣ хеле ки шумо мебинед ин матнҳо аллакай тарҷума шудаанд. Шумо метавонед бо матнҳои тарҷума кардаи худ қиёс намоед. Дар ҳамин ҷо дарси мо ба охир мерасад. То дарсҳои оянда.